қалаи Хум маркази ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо табиати пуршукӯҳу гоҳу даҳшатноки Кӯҳсорон, қалъаи зебову назарабо, шаҳраки хуштарҳу замонавиест дар домани кӯҳҳои Хумдараву Шкайдараи дарвози кунунӣ ки сокинонаш бо баҳрамандиаш шаҳди истиқлоли ватан, ганҷҳои пайваста ба даври давлати пешвои муаззами миллат, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳаёти осоиштаву ҳикмати олии ватанхоҳиву ватандорӣ умр ба сар мебаранд. Бояд гуфт ки бо баромади умеди баста ва дамидани сабоҳи хайр дар Тоҷикистони озоду беҳиштосо, бахусус бунёду мавриди истифода қарор доштани шоҳроҳи азими аср, роҳи мошингарди Кӯлоб, қалъаи Хум Хорухкулма, шоҳпули мошингузар аз болои руди Панҷ дар деҳаи рӯзваи деҳоти қалъаи Хум ва дар ин замина ба фаъолият шурӯъ намудани бозори назди сарҳадӣ, ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии маркази ноҳия қалъаи Хум ва дар маҷмӯъ Дарвоз куллан пеш рафта, монеаву мушкилоте дар рӯзгору рафту омади тарафайни сокини муқими Кӯҳсора ба маркази вилоят шаҳри Хорух ва қалби кишвар шаҳри Душанбеву манотиқи дигари мамлакат ба назар намерасад. Воқеияти ҷуғрофии қалъаи Хум барои сокинони муқимиаш таҳлилталаб набошад ҳам барои онҳое ки ба ин шаҳраки хуштару замонавии табиати ба худхос дошта дар тангнои Панҷу Хумбо ворид мегарданд, аз шоҳкориҳои пурасрору сеҳрангез, манзараҳои ҷаззобу дилрабо, қуллаҳои осмонбуси бо рахи сафеди барфҳои доимӣ зиннатёфта, бунёдкориҳои навин таи солҳои мухтору мустақил будани Тоҷикистони ободу озод сарфи назар кардан наметавонанд. Зеро ки қалъаи Хум чун нигини сеҳрангез як фазои осоишу оромии томи фараҳбахшро бо шароити зисту тозагии ирқӣ, урфу одати сокинони бумияш соҳиб гаштааст ки бахусус табиатшиносону ҷаҳонгардони дохилу хориҷи кишвар дар ин муҳити ҷолибу табиати бо ихтилофҳои доимии вазъият, пуршукӯҳу гоҳу даҳшатноки Кӯҳсорон, раҳоишу лаззат ва кайфияти ҳаловатбахши ҷонҳои хастаро баҳраманд мегарданд. Бо ин табиати худодод қалъаи Хум дар тангнои Хумдараву Шкайдараи Дарвоз аз таваҷҷӯҳи хосу бобақои пешвои муаззами миллат, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, нигоҳи неки фарзандони лоиқи хеш таи солҳои соҳибистиқлолии мамлакат баҳравар гаштааст ва ба шаҳраки хуштарҳу назарабои табдил ёфтааст ки пойдориаш дарак аз адолату файзпарварӣ, шукуфоияш дарак аз дамидани сабоҳи хайр ба даври давлати пешвои муаззами миллат ба имрӯзу фардои неку бобарори Тоҷикистони ободу озод медиҳад.